Тантанаҳои наврӯзӣ дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистони азиз идома доранд. Деҳаи косатароши ноҳияи Варзоб макони навбатии рақобати паҳлавонони ин минтақа гардид. Шурӯъ аз моҳи март дар тамоми ҷамоату деҳаҳои Лучоб силсила мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла куштини миллӣ ҷараён доранд. Ин навбат низ завқмандон ва дӯстдорони варзиши аҷдодӣ дар як макони зебо байни ҳам нерӯсанҷӣ карданд. бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштингирӣ дар кишвар идома доранд. Бо дастгирии мақомотҳои маҳаллӣ ва соҳибкорону ҷавонони варзишдӯсти кишвар дар ҳар як кӯчаву маҳаллаҳо ва ҷамоатҳои деҳот низ мусобиқаҳо бо ширкати наврасону ҷавонон ва калонсолон ҷараён доранд. ҳамин гуна як мусобиқа дар деҳаи косатароши поёни ҷамоати деҳоти Лучоби ноҳияи Варзоб бахшида ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ миёни ҷавонону наврасон баргузор карда шуд. барои ташкил кардани мусобиқаи мазкур сокинони деҳаи косатароши поён махсусан ҷавонони ин деҳа саҳми арзанда доранд. امروز شکرانک در دهه کاستراش پایان با مناسبت نوروز بین المللی مسابقه گوشتنگیری آغاز کردیم که از تمام گوشه کنارهای جماعت دهات لوچوب در اینجا حضور دارند و خواهان آنیم که مسابقه ما با شکوه گذارد. бояд гуфт ки чунин чорабиниҳо ҳавасмандии насли наврасро ба гӯштини миллӣ бештар намуда оммавияти варзишро дар ҷомеа таъмин мекунад. мусобиқаи гӯштингирӣ дар як фазои хубу хотирмон ва табиати зебои дараи Лучоб ки обу ҳавои форам дорад барпо карда шуд. чун анъанаи қадимаи ҷашни Наврӯз рақобатҳо бо дуои пирону рӯзгордидаву собиқ паҳлавонони ин макон оғоз гардид. баъдан кӯдакону наврасон аз рӯи вазнҳои муайян пайи ҳам миёни худ рақобат мекарданд ки бо гӯштингирии тоҷиконаи зебо қалби мухлисонро шоду масрур месохтанд. дар тамоми деҳаҳои ҷамоати Лучоби ноҳияи Варзоб қариб ки толорҳои варзишӣ ва маконҳои тамрин фаъолият мебаранд. аз ин рӯ мусобиқаҳои варзишӣ дар ин минтақа бо иштироки варзишгарони зиёд ҷараён мегиранд. гуфтан ба маврид аст ки маҳз аз чунин майдончаҳои кӯчак паҳлавонони номдори кишвар ба мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ роҳ ёфтаанд. ин аввалин мактаби сайқал додани ҳунару маҳорат ва таҷриба мебошад ки ҳар як гӯштингири соҳибном ин давраро пушти сар намуданд. бахшида ба наврӯзи ҷаҳонӣ و امروز در دهه کاساتاروش پایان که مسابقه گوشتین برگزار گردید ما از دیگر دهه‌ها آمدیم و من با دو رقیب خود غالب برآمدم و میخواهم که گوشتین خود را ادامه دهم. امروز در دهه ما معرکه گوشتینگیری شد. من در آنجا با دو حریف خود دستبالا گشته صاحب جایزه شدم. дар рақобатҳо бештар аз 100 паҳлавони наврасу ҷавон аз деҳаи косатарош ва дигар ҷамоатҳои гирду атрофи он ба ҳам омаданд. нафароне ки бо иҷрои беҳтарин усулҳо рақибони худро мағлуб намуда хотири мухлисону ҳаводорони ин намуди варзиши аҷдодиро шод карданд бо мукофотҳои хотиравии кумитаи тадорукоти мусобиқа қадрдонӣ карда шуданд.